хабарҳои варзишии рӯз дар барномаи Сафдар, натоиҷи рӯйдоду рақобатҳои ҷолибу ҷозиби тамоми намудҳои варзиш, шабеҳаи шахсиятҳои муқтадир, таҳлилу гузоришҳои саривақтӣ, ин ҳама дар барномаи Сафдар. Сафдар, майдони мардони майдондорон. дуруд, бо шумо ҳастам Алиҷон Ҷалилов. бозингари голландӣ Хави Симонс новобаста ба он ки дар Барселона аз хурдӣ бозӣ мекард, дастаро тарк мекунад. шакли бозии ин варзишгар ба Лео Месси бисёр монанд буд. ӯ хурдсолиашро ба мисли як ситораи машҳур дар Барселона гузаронд. шаклу услуби бозӣ ва намуди зоҳирии Симонс ҳамаро ба худ ҷалб мекард. Хави Симонс яке аз бозингарони асосии ҳайати ҷавонони Барселона ба шумор мерафт. вале ӯ мехоҳад худро дар дигар мусобиқот санҷад ва эҳтимол ӯ ба Париж Сен-Жермен гузариш кунад. дастгирии мухлисони Барселона ба ман як нерӯе мебахшад, то ман зиёдтар машқу тамрин кунам ва пеш равам. акнун ман таҷрибаҳои дигарро мегузарам, аммо сад афсӯс ки на дар ҳайати Барселона. ба чӣ тарзе ки набошад, ман хайр Барселона намегӯям, чунки ин клуб ҷои махсусе дар дили ман дорад. Хави Симонс дар саҳифаи твиттерии худ иброз доштааст. ба сину солаш нигоҳ накарда, дар саҳифаи Хави Симонси голландӣ 1.6 миллион мухлис обуна шудаанд. дирӯз бозии Барселона бар муқобили Челси баргузор гашта буд. дар ин бозӣ ду варзишгари нав, яке аз Аякс Де Йонг ва дигаре аз Атлетико Мадрид Антуан Гризман бозии якуми худро дар ҳайати Барселона баргузор карданд. дар ин вохӯрӣ Барселона бар муқобили Челси бо ҳисоби 2-1 мағлуб шуд. умедворам ки ин бозиро якояки мухлисони ҳарду тим тамошо карданд. голҳо дар дақиқаи 34, 81 ва Иван Ракитич голи Барселонаро дар 1 дақиқаи иловагии қисми дуюм ба самар расонд. Дехия дарвозабони Манчестер Юнайтед дар майдони Олд Траффорд инак 8 сол аст ки бозӣ мекунад. ба наздикӣ ӯ шартномаи наверо бо муҳлати 6 сол ба имзо расонд ва ӯ 117 миллион фунт стерлинг дар 1 сол хоҳад гирифт. ман дар дигар клубҳо капитани даста будам. ин ҷолибтар мешуд агар сардори дастаи Манчестер Юнайтед мебудам. бо як фахр ва шараф бозӣ мекардам. ин аҷоиб ҳам ҳаст, вале ман бисёр хурсанд мешудам агар ба ман будани капитанро раво медонистанд. Дехия 28 сола илова кард ки ин мавсим 9-мин мавсими бозӣ дар ҳайати Манчестер Юнайтед мешавад ва ман худро яке аз бозингарони калидӣ меҳисобам. ман бояд боз ҳам хубтар ва зеботар бозӣ кунам ва ба ҷавонони Манчестер Юнайтед нишон диҳам ки Манчестер Юнайтед чист. Диарио Спорт менависад ки Барселона тайёр аст якчанд бозингари худро ба савдо гузорад. Джейсон Мурило ва Кевин Принс Боатек ки онҳоро Барселона ба иҷора гирифта буд, ба хонаҳояшон бармегарданд. Джейсон Мурило ба Валенсия ва Кевин Принс Боатенг ба Сасуоло бармегарданд. Томас Вермален низ метавонад дастаро тарк кунад. Яспер Силисен низ имкони тарк кардани дастаро дорад. чӣ тавре ки манбаъҳои хабарӣ менависанд, Барселона барои Филип Каутиньо 100 миллион евро мехоҳад. Барселонаро инчунин Самуэл Умтити метавонад тарк кунад. Барселона барои ин муҳофизатгар 50 миллион евро талаб карда буд. Малкомро низ Барселона ба маблағи 35 миллион евро метавонад фурӯшад. Иван Ракитичи Хорватӣ метавонад ба Интер гузарад. ояндаи наздики варзиши Рафиня Алькантра ҳанӯз норӯшан аст. охирин хабар оид ба Барселона ин аст ки Барселона Денис Суарезро ки айни ҳол дар Арсенал ба иҷора дода шудааст, эҳтимол фурӯшад. экс-чемпиони ҷаҳон оид ба бокс Николай Валуев гуфт ки чанд сол боз бо омоси мағзи сар мубориза мебарад. Валуев ба телевизиони ТВ-центр нақл кард ки ӯ ҳар моҳ маҷбур аст ки курси табобатиро гузарад. болои ҳамаи ин ӯро 2 маротиба ҷарроҳӣ низ карданд, вале он омоз то охир бартараф нашудааст. яке аз мужизанҳои беҳтарини дунё Николай Валуев карьераи худро соли 2010 ба охир расонд. он вақт ҳама мегуфтанд ки ӯ дигар қувваи мужизанӣ надорад, вале гап сари он меравад ки ӯ аз ҳамон вақт оид ба беморияш бохабар будааст. умедворам ки бо ин муждан ҳамааш хуб хоҳад шуд. Николай Валуев дар бокси касбӣ 53 рақобат дошт. аз ин 50тааш бо ғолибияти ӯ анҷом ёфта буд. Валуев 2 мағлубият дошта, 1 муҳорибааш баргузор нашуда будааст.
шумо чанд хабари варзиширо аз нашри навбатии Сафдар шунидед. онро бароятон Алиҷон ҷалилов омода мекунад. То суҳбати дигар комёбу пирӯз бошед. хабарҳои варзишии рӯз дар барномаи Сафдар. натоиҷи рӯйдоду рақобатҳои ҷолибу ҷозиби тамоми намудҳои варзиш, шабеҳаи шахсиятҳои муқтадир, таҳлилу гузоришҳои саривақтӣ. ин ҳама дар барномаи Сафдар. Сафдар, майдони мардони майдондорон.